ира би занбури воқеияе ира ма гум чияй агар ку ягон чотон ки даркана фарқ надора ё сартон ё дандонтон ё дастон ё потон ку ирам хе мекшои ду қатра дар дастат мегири ҳамун ҷои дарда меқапӣ ку 3-5 дақиқа пас дард тамом. ин ном дора жукая иголка яъне ки сӯзани занбур и обишай ва ҳози ма худум ку инамиша истифода бурдум и пластикиша ина нигаҳ ку ки киле дора дар ҳамин даста мондум ина бовар мекунен ё не ку 5 дақиқа пас дард нестай. барои инонро дастрас кардан ку шумо фақат метавонед ки муроҷиат кунед. иншаалло мо кӯшиш мекунем ки тамоми ҷойҳои Россия роҳӣ кунем ҳатто ба ватани азизам. жукая иголка сӯзани занбур. We are one nation, we stand together, we are family. United Ummah, we are bound together, we are one community. United Ummah, repping our deen till the end, that's the way we like to roll.